Когда человек необразованный, то есть и на него можно надавить, над ним можно, как говорится, издеваться и, ну, всяческого рода, как говорится, притеснять. Бачаҳо намехоҳанд духтарои хондагиро гиранд, барои он ки фикр мекунанд, ки дар давоми таҳсил, дар давоми 5 соли таҳсил ва духтарон ба чӣ корҳо машғуланд, чӣ кор мекунанд, бо чӣ хел бачаҳо мегарданд. Барои ҳамин вай фикр, ақидаи баъзе бачаҳо ин хел аст. Духтарои хондагӣ уже ақлшон дар ҳамаи чӣ мераса, ӯра ягон хел вай карда наметонанд. Мисол ки ӯ хондагия, ӯ медонад, ки ҳама намуд урфу одат, тарбия, маданият, бояд дар ки ҷо чӣ хел гап занӣ, медонад. А ӯ нахондагӣ чӣ бояд хаб кунад? Беста ҳамун нахондагии гандашам ҳаста, ки нахондаи тарбия надора, ақл надора. Ва ё ҳамин хел фикр мекунанд, ки нахондагӣ хонара сахт мекапа, мустаҳкам мекапа. Не ки и хел неста. Нахондагӣ бисёр чизоро намефаҳма. Барои чӣ ҷудо мешаванд? Барои ки ақлш намегирад. Парни боятся того, что они могут быть наравне со своей женами. Вот почему они боятся. То есть потом они не могут тыкать на нее, показывать, что им делать, что не делать. Вот я думаю, что поэтому они боятся жениться на таких девушек. Если она не образованная, она, например, не знает, куда пойти заявить. То есть как написать заявление. Или как, например, ответить мужу на его вот эти гнеты. Ну, то, что он будет над ней издеваться, избивать, чтобы она была, как говорится, тише воды, ниже травы. Вот что они хотят. Духтаро дар ҳамун давраи донишҷӯӣ аз хона бо гумони дарс, бо ҳамун ваъдае, ки ба дарс мераванду, аз хона мебаранд ва ба ҳамун ҷойҳои дилхушӣ, ҳамун дискоклубову дигар ҷойҳое мераванд. Ҷавонон ҳамин чиза фикр карда, бо духтари хондагӣ, маълумоти олӣ дошта хонадор шудан намехоҳанд. Сабаби асосии ҳамун маълумоти олӣ дошта нагирифтани ҷавонони имрӯза дар ҳамин чиз аст. Келин хондагӣ бошад, вай ҳатман мувофиқи ҳамун дипломи доштааш мехоҳад, ки мисол дар ягон касб кор кунад, дар ягон ҷо кор кунад ва ба хуштоманҳо ин маъқул нест. Онҳо мехоҳанд, ки мисол келинашон ба фармонашон, вақте ки ҷое хост, равад, вақте ки нахост, наравад ягон ҷо ва мисол вақти зиёдашро танҳо ба тарбияи фарзанд гузаронад. Ва тарбияи аслан фарзанд аслан муҳим аст, вале мисол кор кардан, дар ҷамъият мавқеъ пайдо кардан низ муҳим мебошад. Девушка образованная, то есть если она будет работать, и у нее есть образование, высшее образование, она в каком-нибудь заведении работает, да, они думают, что у них не хват, ну, у них такой стереотип, типа, у женщин, у них не хватает времени провести время с детьми, готовить, стирка. Да если девушка хочет, то у нее, если она нормальная, то есть образованная, если она умная, еще соображает хорошо, то у нее хватает на все время.